салому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Элон ТВ. дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестед, подписатсия кунед, лайк монед, дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо бораи мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд ёки замини фурӯшӣ доранд, квартираи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сум аст. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар наздики дарвозаи Ромид комната квартира дар 6 этаж қарор дорад. 47 метр квадрат. нархаш бошад 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди бозори Ховарон, канечкаи маршруткаи 14-16, дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 38 метр квадрат нархаш бошад. 195 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар центри шаҳри Ваҳдат, якомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 42 метр квадрат нархаш бошад. 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат дар чораҳаи Файзобод пушти доми Анҷир, якомната квартира дар 6 этаж қарор дорад. 44 метр квадрат нархаш бошад. 135 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Наврӯз, дукомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 126 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар центри шаҳри Ваҳдат, дукомната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 60 метр квадрат нархаш бошад. 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, пеши беморхонаи Ватан 1, дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат нархаш бошад. 175 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи фурӯшӣ дар Исфара, маҳаллаи Баҳор, якомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат нархаш бошад. 115 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар Бохтар, Қурғантепа, райони Кайхонавардон, якомната квартира дар 6 этаж қарор дорад. 35 метр квадрат нархаш бошад. 155 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед.